Салом алейкум тамошобинони азиз, созе нағзен саломатиё хубай пеш стора омадагем ҳами қакиртои хушро вардагиаи шумо да духтаро двойка киртайра бинен барои баҳорӣ марҳамат барои занҳо барои идои наздик меомадагӣ марҳамат биёен ҷои стора касе намедона бозори корвонои тарафи тилло бозор 8 дарвоза 2 қатор рақамашам мемонам доставкаам доранд двойкае ки худаш пуштагиа бинед хушругиша духтаро ҳамроҳи кирташай двойка дора ина нигоҳ кунен фасонниша чанда расветка нархш чанда расветкоша бинен бомба беҳад хушру 350 сомона мана 350 сомон и расветкоша диден ана духтаро диден қадош фасон қадори дар ассалому алейкум занҳои азиз шумо низ мехоҳед аз хона баромада соҳиби маоши баланд шавед пас дар номерои ватсапи ман нависед кор дар ширкати фаберлик ман юсупова ситора закреплёни бриллиантиви директор муддати 2 сол аст ки дар ин ширкати бонуфус кор ва фаъолият дорам дар зери дастам 4000 коргар дорам ва ҳама он занҳое ки то ҳол дар компания фаберлик регистратсия шудагӣ нестанд кор кардагӣ нестанд ба командаи худам даъват мекунам шумо метавонед ки дар командаи ман регистратсия шуда дар розыгриши навбатии мо иштирок кунед тӯҳфаҳо барои шумо дастмоннаи тилло телевизор набори каструлҳо ва якчанд конвертҳои пулӣ марҳамат барои номнавис шудан дар ватсапи ман нависед шитобед рози хушру доранд касоне ки қадди дароз намеёфтанд марҳамат биёен стора барои шумо пад заказ анамхе двойка овардай ҳозир материалшам нишон метиҳам мана бинен материал хушру ҳамроҳи кирташай духтаро кирташ духтарако кирташам беҳад хушрувай мана баъзви бар ин дигар чизо каси баъд мепӯшен киртарам абаярам мана 350 сомон беҳад качествои нақс модели фасон ана баъдан анаи кирто омадагиян мана бинен чанда расветкаяй нархш чандаи киртора 250 сомон асос бояд 300 бошем ша 250 сомон на духтарако 250 сомон бинен иёям ҳам хелай материалошон беҳад материалакои хушрувам дубайский армянский шолкай не армянский шолкай материалш духтаро мана 250 сомон марамат сабукак биёен касе дар корай ай пеш бинен қадошон 170 размеро чӣ хела ино размерошон стандарт будай духтаро мана биёен бо ай пеш бинен боваридору маъқултон мешава киртои фасон овардагиа стора на двойкашдаям гап нест духтаро кардиганора бинен кардиганои хушру оварда стора беҳад фасонак чанда расветка нархш чандай 280 сомон қисми қафошам бинен духтаро чихе фасонакай мана 280 сомон расветка дора размеро ай 48 то 60 ҳастай мана биненда инамино расветкошан 280 сомони сабзшам ҳастай духтарако коричневи сиёҳ беҳад хушрувай материалаш королевский велюр ина пеш стора биёен анами қадар кардигани хушро вардай барои шумо духтарако 180 сомон то размери 60 ҳаста ана то 60 шумо размер меёбед иша бинен бо хушругишона бинен духтаро беҳад танада бо фасон меиста мана ҳозир бо я модели дигаам ҳастай абая ваям нишон метам духтаро мана аз инам расветкая беҳад одамда мезеба фасон нархш чандаира мана 350 сомонай 300 сомонда метиҳанд қисми қафошам нишон тиҳен мана духтаро аз қафошам хе королевский велюрай ҳамаш расветка дора ҳозир расветкошам нишон метиҳам мана сиёша бинен сиёшам хушру остиношам аҷоибот мана ана диден духтарако хурем султон и ҳами абаяҳай абаяи фасон аз ин се расветка дора на коричневи сиёҳ ва сабз духтарако нархш я бор дига 350 сомонда шумода метиҳанд ӯ кардиган 280 сомон хулоса духтарако шумо пеш стора биёен бо ин нархҳоро арзон мекуна касе ҷои стораро намедона бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 2 қатор даяй ина миёянд бо ай пеш мепӯшен мебинен леки агар доставка хоҳем доставкаям дора
тарако бинен и двойко чихе хушру. Ай двойка нест, а? Киртай хушру. Диде намазник. Ана. Фасони бад нархш чандайра? Нархш 280 сомон. 280 сомон ай духтаро. 250 да метян марҳамат. Ина кассе да дар корай. Биёен расветкош беҳад бисёрай. Размерашон чӣ хелай ба? Иноям размерош стандартан духтаро. Марамат бинен чӣ хел расветкои хушру доран. Мана. Кассе ки пурсида буд марамат биёен ҷои сторада ана михе намазникои хушру омадай. 250 сомон барои шумо материалошон ам фасона ҳеҷ чӣ намешавад духтаро. Шушта мепӯшен. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корбон тарафи Тило бозор 8 дарвоза 2 қатор ҷои стора. Мана бинен чӣ хел расветкош фасон. Ҳамаи расветкош фасонаи духтаро. Ина метавонен омада бо ай пеш хитон бинен. Мана материалошонам аҷоиботай. Ози аз наздик машмода нишон чи материалоша ина сиёша бинен. Мана беҳад материалош хушручай. Ана баъд бо ҳастана ин модело. Ё чанд сомон? Ин модело 200 чанд? Мана ин моделора 300-280 буд, 250 сомон шид. Марҳамат чандта расветкаи хушру дора. Размерош стандартаи духтаро. Материалошонда беҳад гап нест. Хушруи бадай материалош. Мана расветкоша бинен духтарако. Мана размеро стандарт 250 сомонда метавонед анамхе модели хушру ва харидорӣ кунед. Инчунин стора барои шумо духтарако анаи ҳиҷобои турецкиро арзон кард. 250 духтарако дер накунен. ҳиҷобои турецки таро ҳиҷобои турецки 250 сомон шид дар ҷои стора. Мана кадомеша ки мегирен туркиян ҳамаш 250 сомонӣ. Бозори Корбон тарафи Тило бозор 8 дарвоза 2 қатор. Марҳамат биёен бо ай пеш бинен. Ана распродажа бисёр доранд. Куртое ки намебинен ҳамаш 100 сумиву 80 сумиву. Мана и двойкае, духтарако и двойкара хушругиша бинен 150 сомон. Марҳамат абаяву куртаяй беҳад фасонака 150 сомон барои шумо. Настора ҳамаша барои шумо арзон кард духтарако. қаффо намонда биёен то ин ки аз анамин абаяҳои фасон харидорӣ кунен. Ина иёш 200 сомон. Мана иё болопӯшан духтарако. Материалошон вилвет 200 сомон. Мана иёша бинен. Ана инош ҳиҷоб 250 сомонӣ. Мана ишам ҳиҷобай? Иё 200, инош 200 сомон. Мана ин моделам 200 сомон. Хулас бисёр бор дора. Бисёр фасонан ҳамаш. Ино 80 сомон духтаро. Ина касоне ки куртои акция пурсида буд, марамат ҷои стора биёен бисёрай. Мана ҳамаям курто 80 сум 100 сум. Кам мондагиай биёен бо ай пеш хитон бинед. 100 сомон. Хушруги куртора диден духтарако. Мана марамат биёен бо ай пеш бинен. Ина двойкотон чандай? Мана двойко 200 сомон. Ина кожадоро чи? Кожадоро 250 шида. Ина 250. Ина 250. Иё чанд? Тройко бо омадан духтаро 350 300 сомон тройка. Мана шарф курта баъд анамхе кардиган дора. Спорт стил. Чанд сум? 180 духтаро куртора 180 кадан спорт стила. Мин биненда чанд та ранг дора. Ай пеш бо бинен духтарако интихоб хеле зиёдай.